дар қароргоҳи Бонки Марказии Молдова боз як эътирози хашмгин доир шуд. Издиҳом бо нидои истеъфо барканории раиси бонкро талаб карданд. ба ақидаи эътирозгарон, дар ғайб задани $1 миллиард аз се бонки Молдова дар соли гузашта раиси Бонки Марказӣ ҳам даст дорад. онҳо ба сӯи бинои Бонки Марказӣ пойафзолҳои кӯҳнаро ҳаво доданд, ки дар фарҳанги мардуми молдован дафт кардани касеро дар назар дорад. $1 миллиард гумшуда баробари 5/1 маҷмӯи маҳсулоти дохилии Молдова мебошад. дар Ереван, пойтахти Арманистон, як гурӯҳи хурди эътирозгарон ҳамчунон яке аз кӯчаҳои асосии шаҳрро масдуд кардааст. онҳо алайҳи нақшаи боло бурдани нархи нерӯи барқ эътироз доранд. баъди коҳиши шумори эътирозгарон, пулис низ эълон кард, ки мошинҳои опошиашро аз ин ҷо берун мекашад. як мошини ёрии таъҷилӣ барои кӯмак ба яке аз ду нафаре, ки дар майдон гурӯснанишинӣ эълон кардаанд, даъват шудааст. дар Сараево фермерҳои Босния ба нишони эътироз ба сиёсати ҳукумат дар бахши кишоварзӣ маҳсулоти худро бепул тақсим карданд. караму картошкаву пиёзи бепулро пеш аз ҳама бознишастаҳо ва дигар қишрҳои ниёзманд соҳиб шуданд. фермерҳо мегӯянд, ҳукумати Босния ёронаҳои ваъдагиашро намедиҳад ва супермаркетҳо маҳсулоти деҳқонони маҳаллиро намехаранд. дар Кобул, пойтахти Афғонистон, пулис аз боздошти 100 нафар дар 2 ҳафтаи охир дар робита ба ҷиноятҳои созмонёфта ва ҳамлаҳои террористӣ хабар дод. пулис дар як нишасти хабарӣ гуфт, дар ҷараёни амалиётҳо садҳо кило маводи мухаддир мусодира шудааст. Афғонистон бузургтарин тавлидкунандаи афён дар дунёст. Афён ашёи хоми асосӣ барои тавлиди ҳероин ба шумор меравад. тиҷорати маводи мухаддир як манбаи асосии таъмини ҷангиёни Толибон дониста мешавад. дар шаҳри Пешовар дар шимолу ғарби Покистон, яхфурӯшон аз авҷи гармое, ки боиси азобу ҳатто марги мардум мешавад, фоида мебаранд. афзоиши талабот нархи маҳсулоти яхфурӯшонро ба осмон расондааст. сокинон баъди рӯзаи моҳи Рамазон дар гармои 40 дараҷаӣ ташнагии худро бо оби ях мешикананд. қатъ шудани нерӯи барқ ва дастнорас будани кондитсионерҳо барои аксари мардум талабот ба оби яхро боз ҳам болотар мебарад.